Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Имрӯз давоми абзори Мастер Ок, мағозаи Мастер Ок бо мо бошем. Битавая техника, боқимондаи чизҳоша барои шумо навор кардагием. Тамошо кунед, бо мо бошен то охири навора. Мағоза то 20% тахфиф дора. Айни ҳол то аз 1 март то 8 март тахфиф идома дора. Дер накунед, ҳамаи чизош дар тахфифай, аз ҳарду магазин абзорай. Скидкаҳое ки дар битавая техника. Духовкае ки ранги ма мехостен, пурсиден, ина скидка шуда, биёен аз Мастерок бигирен. Сери цвет чамастай газқатия, инами сафедаш ранги ини май, ина соат дора. 6760 сом. Ина скидка шуда. Ма 7400 гирифтам. Ина 6760. بیاین خریداری کنین، چیزی بهترین میگیرین. ایرا باور کنین ماتریالش یا نمود زوره تازه میشوه. بی ازیلی تازش میکنین، مقصد ازیلی زده نمیستین. هر وایده استفاده میبرین تخشرو میسته. اینه این نمودش زندن، ایشان فیرمینیای، ایش 3312 سومون. ای همه با اکسیا نرخوش بینین. وستل 4166 سومون 4 تا پلیتا داره. иш делюкс 2834 сомон. ё ҳама скидка қатъияи духтаро. баъд ина намуд аксия 5000 сомон шудагияй 5330 сом. ханзаи майдатар плюс чӣ дора? дута плита иш вая тезда гарм меша нагревающий. ёш дута газ. ё камтар размеруш майдатарай духтаро. ханзаи майдатар кухнёи майда дако ай истифода мебаранд. خوش رو میپزن نکیم همه خانزارا ما ریکامنده 100%. بعد ایجاد زندان یا فیرمه های ترکیان دخترو ای وستل دورکو و یاش ترکیان برای که ترکیاش هم نغزه 2800 سم. ای اکسیا شدگی اخدش 2851 سومون. اکسیا ای همی زنان ترکیاش. بعد اینه خانزا وستل هم 4166 گفتم نرخش همه خیلی. بعد تلویزر داره دخترها. تلویزر میخواهین چیزی که من همینجا تلویزر هم گرفتم نیتر رزمیر LG همش скидкаш дагайна телевизорашам размери калон ай духтаро майдашам аста калоншам озинем пеш калонош даем. аксия қати 18535 сомон 19961 буда. и размери ира медонед чандай? 75. як хона телевизор мешава гарени калон. баъд битавай техника ҳаста иҷода стиральниёра мепурсиден. аксия қати 8536 сомон. и LG 10.5 килоҳаш 9265. аксия қати 10.5 кило медонед чанқа калонай? LG 9.5 кило 600 10582. баъд иҷода ҳастай LG 8.5 килогаш 8237. LG майдатараш бо 6200 сомона ҳастай. 10.5 килоаш 9438. и LG ай духтаро. LG бесшумнияй. ина иш 4600 сомон. аксия қати Samsung 6 килога. хайна LG кондитсионерурам ҳастай 4000 сомон. аксия қати 4300 сомон. Samsung ай 12 куба. ина вибр ҳастай ҷа чанд намудай духтаро пилисосо нишон дода будам. ҳамаи чизо ина аксия шудаги. ина стиральниёи арзонтаршам ҳастай. сани 7 килогас 3200 4000 сомон 3000 сомон. ассалому алайкум тамошабинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёр директори компанияи Фаберлик. дар муҳлати 2 соли кориям зиёда аз 30 миллион кор кардагим. мехоҳед чунин пулҳои калон кор кардан, соҳиби чунин хонаҳои зебо шудан, соҳиби мошин шудан, соҳиби он орзуҳое ки шумо аз кӯдакӣ доштен ба орзуҳотон расидан,
дар ватсапи ма бинависен, барои шумо низ кора меомӯзонам. Фақат занҳо. Ин наворҳои ма барои занҳо аст. Барои занҳое ки ман наметонам, намедонам, намешава, нанависен хубтараш, барое ки шумо баҳона меҷӯед. ман мисли худам ҳамон занҳое ки ман метонам иншоаллоҳ бо ёрдами худованд ҳамааш мешаванд, ана ҳамин гуна занҳоро интизорам. дар командаи ман зиёда аз 100 то директор ва миллионта консултанти лидер аст. метонен шумо низ ба ҳамин рӯзҳову қуллаҳо бирасен. пас бинависен дар ватсапи ман. айни ҳол дар группашон розыгриш рафтистай. Кадоме ки ҳозир регистратсия мешавад, анами хел тӯҳфаҳо барои шумо дода мешавад. Чанд шаге ки ҳаст мегзарем, боз аз Faberlic ширкат шумода тӯҳфа дода мешавад. Дер накунен, номерода муроҷиат кунен, ҳамкорӣ кунен. Ина стирани полуавтомат 2000 сомон. Ина майдачиҳошам ҳаста омада ҳамаша ай пеш бинен. ҳар хелай нархи навошон. Майдаҳош бо арзонтарай 800 сомон. ина 700 сомон стиралиҳои майда. Калонош хай бо ҳар хел нарх меша 1350 сомон як тагаш. ина стирали машина аксия қати 8500 сомонай фирмаи бошай. ози ма мегум чанд килогай 8 килога дахтаро калонай. ина LG пурсиден, LG 5700 сомон шудай аксия қати. баъди ҷа ҳастай бо 7 килога Samsung 5700 сомон 9000 сомонаш ҳастай. ҳам килош калона, ҳам моделш дигарае ки добавка дора. отдельни либоса фаромӯш кунед меандозен. 5200 сомон тахтаро 6,5 килога LG. 6,5 килога 5200 шудай. духовкаро мепурсем дахтаро. духовкае ки чӣ боша? ё микроволновкае ози нишон додисам 829 сум са скидка шудай. 757 сум и блескай. номаш блеска, евролюксш 1915 сум. баъд гаренҷ дора фирмаи ака немецкие 2000 сомонай гаренҷ. дахтаро бо иҷада медонен чие? оли меган дахтаро хиҷа ҳама дахтароя хай мардакор ҳам боша барои заношон мехаранд. ки махсусан канал барои занҳое аксия рафтистай 1072 сум. микроволновый печ аксия рафтистай блеск фирмаи блеск. анаи духовкаи турк люкс. ана мирам нағзай дахтаро. ма мекушом бинед. оз нақшам мегум 1150 сомон. листош калон шулайран. агар ки арзонтар хоҳед, ина 1150 сомона духовка. иҷада вибор бисёрай дахтаро ами духовкашда поён да бинен турк люкса дига цветш астай. воз сери дига намудтар камтар видош дигарай 900 сомона бодора. инаиш 900 сомон. ай ҳами турк люкси Samsung микроволновкаш 1500 сомон. ина аксия қати евролюкс 722 сомон. ана евро турк бидай 1020 сомон аксия қати дахтаро. ина бо 1087 сомон турк люкс. иҷа духовкаи нағзами турк люксай евролюксай. дахтаро детски посуда ҳастай. ина посудои барои фарзандотон донаки ина 17 сомон астай. 9 сомон ба фикрам ҳамин 9 сомонай. детски интересни мешашон. ид размер дора. як размерш майдатарш 11 сомон аксия шудагай. як размери дигаш 13 сомон. не миска ё мискаше бо ҳаста. ини хали тарелкаҳои детски дахтаро. ини хали калонтар ба ини набор аста 68 сомон. ина барои фарзандо мегирен то стаканчико шуда. и пластмассай. и шишая. и шишая. ина инамуд посудово ҳастай. необычный посудако 19 сомон. инаи тарелкаш 19 сомон. иш 23 сомон дига намудчай. ина инамуд водора 23 сомон. чашка кафе молка дахтаро 145 сомон скидка шуда. и майда таракошай 145 174 сомон буда.
орвика дорам 190 сом. Баъд 136 сома кофемолка. орвикаша 153 сом. Миксер доран. Миксеро 225 сом. Ина евролюкси ки оборотш зура. Ина духтаро миксерои орвика 191 сомон. орвикам чанам дошта, ина 225 сомашам бидай. Хайф зависит ай мощностшай. Витек аста 191 сомон. Сонифер аста 262 сомон. Баъд блендера мепурсидем, блендеро 280 сом, 534 сомон. Ҳар хелай нархш. Ина посудомоечни машина пурсиден духтаро, и фирминишай бошай. Ҳами якта мегири, чизи ҳалол мегирен. 8450 сомон шуда. Аксияи ҳозира қатӣ 9100 дай, 8450 шуда. Ина бош. Духтаро ина фирмаш. Ина ҳам посудомоечни машина. Хоҳиши як подписчик буд ки ина качественно мегирем, боба скидка беҳад чизи хуб. Дарунашам калон, размершам калон яхширо. Ини хеле делюкс плита ҳастай, 4 та плита дора, 3300 сомон шудай аксия қатӣ. Баъд Vestel Туркиян ё 4166 сомон. 4550 будай скидкаш қатӣ. Баъд ина 4720 сомон Jeffesтай. Ам Jeffestам беҳтаринай европейский материалаш, неким сборкаш да Беларусия шудагай. Jeffest 4791. Иш 4 та газ дора, иш 4 та плита дора. Ина сафедшам астай, коричневшам астай. Духтаро биёин, ина духовкаи пурсиден ки да чӣ боша, болош отдельный боша, духовкаш отдельный боша, ина ҳастаям халирам. Нархош ҳар хела ҳай. Инаи боло будагиш 5000 сомонай Samsung, и фирминя Garage, Samsung, Hansa ё немецкий духтаро 5000 сомон, иш 2300 сомон Samsung. Баъд ина иҷода бо ҳастай бош ҳастай 5000 сомон. Баъд шкафиш 6000 сомонай. Ина скидка шудагиош қатӣ. Ҳайт ё чизи нас ҳеҷ вақт арзонак намеша, барои ки качественияй. Нормальния нархо дастрасай духтаро. Шумо успед кунед барои скидка да биёен чизе ки мехоҳед. Garage 4000 сомон. Духовой шкафиш. Шкафиш 4000 сомон духтаро. Плитаи тоқа гуфтени ба хоҳиши шумо буд. Телевизорро ҳам аксия шудагия, якташ ҳозир нишон метиҳам. Инами аксия шудагия 6220 сом, 6700 будай, 6220 шудагия, размериш 50 ҳай. Ина 8900 сомонай аксия шудай, 8900 сомон, размери 65 ҳай. Ина холодильнико ҳастай. Холодильникоро мози нишонтон метиҳем, барои ки хоҳиш кардагӣ буден. Ина холодильники Singer номаш ё новинкаҳан, аксия қатӣ 3900 сомон. И ҳамо фирмай. Баъд ози бо дига фирмаоро нишонтон метиҳем. Ина я намуд фирмаи наваиам 5720 сомон. Ина. Баъд Sani, фирмаи Sani 3789 сомон бо скидка. Ина иҷода бо ҳастай дига фирмаҳо 2860 сомон. Electrohouse Filfer 4500 сомон. Ина холодильник калонай. Баъд 4000 сомонашам ина ҳастай духкамерни холодильник. Аксия қатӣ 3900 сомон шуда инаи холодильник. Баъд холодильникои LG ҳастай, Бирюса ҳастай 5200 сомон Бирюса. Ина 10000 сомон. И холодильник ба дараҷаш калонай, баландай, фирмаи Samsung. Намхе духтаро биёин, хутом харидорӣ кунем, бинем нархоша. Ина Hitachi 15000 сомон. На, дудара.
мидиярам ҳаста. Ина мидия 7800 сомон, инаиш 8000 сомон ба аксия. Самсунгои бо калон 11000 сомон, 12000 сомон. Ина Samsungi 6000 сомон нарам ҳастай духтаро. Стиральниёи полуавтоматам ҳастай. Атлант 5000 сомон. Ина духтаро боз холодильникои новинкае ки сани хитояй, лекин беҳад назай. Хитои чизош хубай. 7000 сомона дора, 7400 сомон. Инаи двухкамерни калон. Иш 4 дута дар боло дора, дута кашакои калон поёнда дора. 12800 сомон ва 5500 сомона дора. На калони хушро 5,5 двухкамерни. ин ҳамун холодильники калона дарунша бинед. Беҳад калон ҳамаи чиз мебара. Ду тарафа нухе полка дора. Бо поёноша инаи морозильник мешава. Бинед чӣ калонай морозильникш. Якта калоной мешавад, дуттай хеле вай ҷо дора монданда. И поёнгишай калониша бинед.